дар доира эълон гардидани 20-солаи рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар шаҳри Душанбе маросими бошукӯи ҳавасмандгардонии даври шаҳрӣ озмуни ҷумҳуриявии илм, фуруғи маърифат ба таври тантанавӣ баргузор гардид. Дар маросими мазкур роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, аъзои комиссияи озмуни ҳайати ҳакамон, иштирокчиёни даври шаҳрии он аз ҳисоби хонандагону донишҷӯён, ходимони илмӣ ва дигар қишурҳои ҷомеа ширкат намуданд. Дар аввал муовини раиси шаҳри Душанбе Маъсума Муъинӣ паёми шодбошии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанберо ба ғолибон ва иштирокчиёни даври шаҳрии озмуни илм, фуруғи маърифат ироа намуда, аз ҷумла қайд намуданд, ки ташкил ва баргузории озмуни ҷумҳуриявии илм, фуруғи маърифат аз ташаббусҳои навбатии беназири асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти ҳавасмандгардонии қишрҳои гуногуни ҷомеа ба омӯзишу донишандӯзӣ, навҷӯю навбарӣ ва истифодаи имкониятҳои илм дар амал маҳсуб ёфта, он тибқи амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз 11 феврали соли 2021 таҳти рақами 44 дар дораи амалисозии барномаи 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф бори аввал роҳандозӣ мегардад. озмуни мазкур, озмуни илм, фуруғи маърифат, яъне ки бо амри асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тасдиқ шудааст ва аз 11 феврали соли 2021 тасдиқ шудааст ва озмун бори якум дар шаҳри Душанбе ва ҷумҳуриямон баргузор то даври шаҳри то даври сеюм баргузор гардид. Алакай мақсади баргузории озмун барои дарёфт кардани чеҳраҳои нави дар самти фанҳои дақиқ, риёзӣ ва технологияҳои иттилоотӣ ва ихтироъкорӣ мебошад. Аз ин рӯ даврҳои якум, дуюм ва сеюм дар аллакай дар шаҳри Душанбе ҷамъбаст гардид. Озмун дар ду самт, яъне самти хонандагон ва самти донишҷӯён баргузор карда шуд, ки аз ноҳияҳои шаҳри Душанбе хонандагон дар даври якум зиёда аз 4000 иштирок карданд ва дар даври дуюм аллакай омада то қариб то 500 то 700 нафар хонандагон расид. Баъд дар даври шаҳрӣ иштирок карданд аксари хонандагон дар номинатсияҳои фанҳои дақиқ, ки аз 6 номинатсия ва 7 номинатсия ихтироъкорӣ ва навбарӣ ки мебошад, дар ҳамаи ҳамин номинатсияҳо 7 номинатсия хонандагони муассисаи таълимӣ иштирок намуданд. аз мобайни хонандагони муассисаҳои таҳсилоти умумии пойтахт дар даври шаҳрии озмун 35 нафар хонандагон ба даври ҷумҳуриявӣ роҳхат гирифтанд ва аз мобайни донишҷӯён бошад 35 нафар ва дар номинатсияи ихтироъкорӣ ва навбарӣ бошад аз миёни ходимони илм, аспирантону докторантон 5 нафар ба даври чорум, яъне даври ҷумҳуриявии озмун пешниҳод карда шуд. бояд гуфт, ки дар рафти маросими мазкур иброз гардид, ки мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе бо мақсади иҷрои амри мазкур тамоми чораҳоро амалӣ намуда, дар ин самт пеш аз ҳама қарори раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ аз 11 майи соли 2021 таҳти рақами 260 дар бораи баргузор намудани озмуни ҷумҳуриявии илм, фуруғи маърифат дар шаҳри Душанбе ба тавсиб расонида шуда, ки қарори мазкур масъалаи ташкили даври шаҳрии озмун ва ҳавасмандгардонии ғолибони онро аз рӯи бахшҳои алоҳида бо пешбинӣ намудани мукофотпулиҳо муқаррар намуд. тибқи низомномаи озмуни мазкур дар ҳар номинатсия 5 нафарӣ ҷой дода шуда буд, яъне ки дар ҷои якум 1 нафар, дар ҷои дуюм 2 нафар ва дар ҷои сеюм 2 нафар, яъне дар як номинатсия 5 нафар аз миёни хонандагон ва 5 нафар аз миёни донишҷӯён интихоб карда шуданд ва дар даври якум мукофот то 20,000 сомонӣ муайян карда шуда буд, дар даври дуюм то 15,000 ва дар даври сеюм 10,000 сомон муайян гардида ва дар даври шаҳрӣ ба ҳамин ғолибон ҳамин маблағҳо дода шуд.
маврид ба таъкид аст ки баргузории озмуни ҷумҳуриявии илм фурӯғи маърифат дар шаҳри душанбе ба сабқати воқеа ҳаводорони илм ва навоварон навҷӯён табдил ёфта, дар давраҳои аввали он шумораи зиёди довталабон ширкат намуда 273 нафар ғолибони даври ноҳиявӣ дар даври шаҳрии он ширкат намуданд. даври шаҳрии озмун то 6 октябри соли ҷорӣ аз рӯи 7 номинатсия байни хонандагону донишҷӯён, ходимони илмӣ ва дигар қишӯрҳои ҷомеа баргузор гардида, дар натиҷа ғолибон аз ҷониби ҳайати ҳакамон ки аз ҳисоби ходимони шинохтаи илмии ҷумҳурӣ таъсис ёфта буд муқаррар карда шуданд. қайд гардид ки барои ҳавасмандгардонии ғолибони даври шаҳрӣ озмуни ҷумҳуриявии илм фурӯғи маърифат бо дастгирии бевоситаи раис шаҳри душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ аз ҳисоби фонди захиравии раис шаҳри душанбе 1 миллиону 600 ҳазору сомонӣ маблағ ҷудо карда шуда, дар баробари ғолибони озмун бо пайравӣ ба сиёсат ва ҳидоятҳои пешвои миллат 35 нафар омӯзгорони хонандагоне ки шогирдонашон дар даври шаҳрӣ сазовори ҷойҳои намоён гаштанд низ бо мукофотпулӣ қадрдонӣ карда шуданд. ман Ризоев Маҳмудҷон хонандаи синфи 9 А лицеи инноватсионии Душанбеи назди Донишгоҳи технологии Тоҷикистон мебошам. дар озмуни ҷумҳуриявии илму фурӯғи маърифат аз рӯи номинатсияи ихтироъкорӣ ва навоварӣ иштирок намуда дар даври ноҳиявӣ сазовори ҷойи якум ва дар даври шаҳрӣ сазовори ҷойи сеюм гардидам. дар даврҳои озмун ман ба ҳайати ҳакамон чорчархаи барқии сохтаамонро пешниҳод намудам ки чуноне ки мо медонем айни замон дар ҷаҳон аксарияти нақлиётҳо сӯзишворӣ масраф мекунанд ва газҳое ки онҳо хориҷ мекунанд яке аз масъалаҳои глобалии экологиро ба миён овардааст. инчунин масъалаи дигар ин болоравии нархи сӯзишворӣ дар ҷаҳон мебошад ки мушкилии дигари ҷаҳонӣ ба ҳисоб меравад. аз ҳамин лиҳоз ин чорчарха аз ҷиҳати экологӣ тоза буда ба табиат ҳеҷ ягон зараре намерасонад. инчунин барои ба ҳаракат даровардани ин чорчарха ба мо қувваи барқ ва сӯзишворӣ лозим намеояд. навоварии ин чорчархаи барқӣ мо сохта аз дигар чорчархаҳои барқӣ дар он аст ки энергияе ки аккумулятор барои ба ҳаракат даровардани чорчархаи барқӣ сарф мекунад онро дуюмбора барқарор карда мегирад. яъне чӣ тавр? ҳангоми ба пуррагӣ истифода бурдани энергияҳои аз батареяи офтобӣ ва генераторҳо диҳанда мо метавонем бо пуррагӣ ба роҳҳои дур сафар намоем ва энергия дар аккумуляторҳо ба итмом намерасад. яъне аз энергияи офтоб истифода бурда мо дар вақти рӯзона дар аккумуляторҳо энергияро захира мекунем ва дар ин ҷо саволе ба миён меояд ки вақте ки мо дар шабона ба ягон ҷое сафар менамоем аккумуляторҳоро бо энергия чӣ тавр таъмин менамоем? дар ин вақт мо генераторҳоро насб намудаем ки ҳангоми ҳаракати чорчархаи барқӣ энергияи механикиро ба энергияи электрикӣ табдил медиҳад ва аккумуляторҳоро бо энергияи худ таъмин намуда дар аккумуляторҳо энергия ба идмом намерасад. мақсад аз сохтани ин чорчарха дар он аст ки дар оянда барои одамоне ки имконияташон маҳдуд, яъне маъюбоне ки аз ҳаракати пойҳои худ маҳруманд хизмат расонад. инчунин дар боғҳои фарҳангию фароғатӣ барои сайру гашти сайёҳон ё қишри ҷомеа аз як ҷо ба ҷои дигар, аз як минтақа ба минтақаи дигар сафар намудан хизмат расонад. дар идома ғолибони озмун ки аз рӯи 7 номинатсия ки 75 нафарро ташкил медод бо ҷоми ғолиб, мукофотпулӣ ва диплому сипосномаҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе дар вазъияти тантанавӣ қадрдонӣ карда шуданд. ман Валиева Лали хонандаи синфи 8 лицеи инноватсионии Душанбе назди Донишгоҳи технологии Тоҷикистон мебошам. дар солҳои 2020-2021 дар озмуни аз олимпиадаи фаннии дохили лицеи аз фанни география иштирок карда сазовори ҷойи аввал гардидам ва дар даври ноҳиявии он иштирок карда сазовори ҷойи дуюм ва дар даври шаҳрии он сазовори ҷойи сеюм гардидам. инчунин дар даври ҷумҳуриявии он иштирок карда ғолиби олимпиада аз фанни география гаштам ва аз тарафи вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон бо дипломи дараҷа 1 ва медал сарфароз гардонида шудам. инчунин дар соли таҳсили 2021 дар озмуни ҷумҳуриявии илм фурӯғ маърифат бахшида ба 30-солагии фанҳои дақиқ риёзӣ ва табиатшиносӣ иштирок карда дар даври якуми он сазовори ҷойи аввал гардидам. дар даври дуюми он бошад сазовори низ ҷойи аввал гардидам. аз санаҳои 4 то 7 октябр дар
даври шаҳрии он иштирок карда сазовори ҷои сеюм гардидам ва аз тарафи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе бо дипломи дараҷаи сеюм ва мукофотпулӣ дар ҳаҷми 10,000 сомонӣ сарфароз гардида шудам. ёдрас менамоем ки дар доираи рушди илмҳои муосир саноаткунонӣ бо суръати кишвар ҳадафи чоруми стратегии мамлакат эълон гардидааст. Дар ин раванд бо мақсади истифодаи технологияи муосир дар тамоми соҳаҳои иқтисоди миллӣ густариш дода ба тафаккури техникии аҳолӣ дар навбати аввал ҷавонон тақвият бахшидан барои пешрафти илмҳои бунёдӣ ва техникиву технологӣ фазои мусоид имрӯз фароҳам оварда мешавад. маҳз бо ҳамин мақсад аз ҷониби асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон солҳои 2020-2040 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ эълон гардидааст. иқдоми мазкур ба рушди тафаккури техникӣ ва тавсеяи ҷаҳонбинии илмии ҷомеа такони ҷиддӣ бахшид. ман Бахтиёр Харидин, хонандаи синфи 8 лицеи инноватсиони Душанбе назди Донишгоҳи технологияи Тоҷикистон мебошам. аз хурдӣ диққати маро омӯзиши тарзи ҳаёти ҳайвонот ба растаниҳо ҷалб менамуд. ин боиси он шуд ки ман бо омӯзиши амиқи фанни биология машғул шавам. аввалин олимпиадаи ман аз фанни биология дар соли 2018 буд. он вақт ман дар синфи 5 таҳсил менамудам. он сол дар даври ноҳиявӣ ҷойи аввал, шаҳрӣ ҷойи сеюм ва дар даври ҷумҳуравӣ ҷойи аввалро ишғол намудам. солҳои минбаъда низ иштироқи фаъоли олимпиадаҳои ноҳиявӣ, шаҳрӣ ва ҷумҳуравӣ будам. ин сол бошад дар озмуни ҷумҳуравӣ илми фуруғ маърифат дар номинатсияи биология иштирок намуда дар даври ноҳиявӣ сазовори ҷойи аввал ва дар даври шаҳрӣ ҷойи дуюмро ишғол намудам. аз тарафи мақомоти иҷроия ҳокимияти давлати шаҳри Душанбе бо дипломи дараҷаи дуюм ва мукофотпулӣ дар ҳаҷми 15,000 сомонӣ сарфароз гардонида шудам. инчунин ман давоми 8 сол мешавад ки дар лицеи инноватсиони Душанбе назди Донишгоҳи технологияи ҷумҳурии Тоҷикистон таҳсил дорам. дар давоми таҳсил худ ба бисёр дастовардҳо сазовор гаштам. дар оянда ман мехоҳам ки корманди тиббӣ шавам ва ба халку миллати худ содиқона хизмат намоям. ҷавобан ба ғамхориву дастгириҳои доимии давлат ва ҳукумати мамлакат устодону хонандагони литсеи инноватсионии Душанбе низ тамоми донишу таҷриба ва маҳорату малакаи худро ҷиҳати ҷиддан баланд бардоштани сифати таълим ва тарбияи насли навраси кишвар дар илмҳои дақиқ саҳми босазои худро гузоштанд. бояд гуфт ки хонандагони муассисаи мазкур дар озмуни илм фуруғи маърифат ба комёбиҳои назаррас ноил гардиданд. дар ҳар давру замон ҳаёти инсонро бе омӯзиши илм ва дастовардҳои он тасаввур кардан имконнопазир аст. омӯзиши пайвастаи илм барои ташаккули маънавии инсон таъсири хеле зиёде мерасонад. дар ин замина асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ғамхориҳои хеле зиёде намуда истодаанд. гузаронидани озмунҳои ҷумҳуриявӣ, фуруғи субҳи доноӣ ва илм фуруғи маърифат хеле назаррас мебошанд. махсусан эълон гардидани солҳои 2020-2040 20-солаи омӯзиши фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф ин ғамхории навбатии пешвои муаззами миллат ба ҳисоб меравад, ки ин рӯҳияи ҷавонон, рӯҳияи мо кормандони соҳаи маорифро хеле баланд бардошт. шумораи иштироккунандагони хонандагон дар ин озмунҳо сол то сол зиёд шуда истодааст ва махсусан озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат ки имсол соли нахустини гузаронидани ин озмун буд, дар байни ҷавонон як рӯҳияи хеле баландеро ба вуҷуд овард. дар даври ноҳиявӣ низ 5 нафар хонандагони мо ғолиб омаданд ва ба даври сеюм ба даври шаҳрӣ рохат гирифтанд. боиси хурсандӣ ва сарфарозии мо аст ки дар даври сеюм дар даври шаҳрӣ 3 нафар шогирдони литсей ғолибиятро ба даст оварданд.
дар замони муосир парвариш ва ташаккули шахсиятҳои босаводу соҳиби маърифат вазифаи асосӣ ва муҳимтарини соҳаҳои илму маориф муассисаҳои таълимӣ ба шумор меравад. аз ин ҷост ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба рушди пайвастаи мактабу маориф таваҷҷӯҳи маҳз зоҳир намуда, барои таъмин намудани пешрафти соҳаи илму маориф аз тамоми имкониятҳо истифода карда, баҳри рушди он марҳила ба марҳила маблағгузории соҳаро тақвият бахшиданд. мо омӯзгорони ҷавон кӯшиш ба харҷ медиҳем ки диққати хонандагонро ба фанҳои дақиқ ҷалб намоем. ман ҳамчун омӯзгори фанни физика тӯли 4 сол аст ки дар ин муассисаи мазкур кору фаъолият мекунам. физика яке аз фанҳои шавқовар ба шумор меравад ки 80% табиатро физика қонуниятҳои табиатро меомӯзад. ҳангоми ихтирои ягон навоварӣ ҳар як шахс бояд донад ки ҳар як қонунияту қоидаҳои фанни физикаро ки физика бе қонун қоидаҳо ва формулаҳо тасаввур карда намешавад. хонандагон дар рӯҳияи фанҳои дақиқ яъне фанни физика ҳамчун фанни дақиқ ба шумор меравад ки бештари хонандагон дар бораи ин фан завқу шавқи беандоза доранд. озмунҳое ки дар пеш баргузор гардида истодааст, яъне ин диққати хонандагон ва тамоми шаҳрвандони ҷумҳуриро ҷалб менамояд, чунки дар бораи яъне барои омӯхтани фанҳои дақиқ, яъне бисолаи рушди фанҳои дақиқ ки ҳаст, бештар зиёд мешавад ва чунин озмунҳо бо бештар шаванд ки хонандагон метавонанд ҳунари худро дар ин ҷо нишон диҳанд. дар кишвари мо татбиқи амалии сиёсати давлат дар соҳаи илм ва инноватсия тибқи талаботи ҷаҳони муосир ва иқтисодиёти миллӣ ба роҳ монда шуда, таъмини соҳаҳои иқтисоду иҷтимоии ҷумҳурӣ бо кадрҳои илмӣ, пайванди натиҷаҳои илм бо истеҳсолот, ҳамоҳангсозӣ корҳои навовариву ихтироъкорӣ дар мамлакат, дастгирии нерӯи илмию тадқиқотчиён самти афзалиятнок дар фаъолияти муассисаҳои таълимӣ ва илмӣ дониста шуда, дар ин самт имкониятҳои муносибу муҳим фароҳам оварда шудааст. дар даври ноҳиявӣ озмуни мазкур иштирокчиён ба мо 266 нафар пешниҳод шуда буд ва аз ин 266 нафар дар даври шаҳрӣ 246 нафар иштирок кард. боқимонда 20 нафаре ки иштирок накарданд, онҳо дар озмуни мазкур иштирок карда натавонистанд. аз 246 нафар иштирокчӣ 75 нафар ба даври ҷумҳуравӣ роҳ ёфтанд. муассисаҳои таълимии шаҳри душанбе низ дар самти фанҳои дақиқ бисёр омӯзгорони бахувват дорем. мо мисол дар марказҳои рушд ҳастанд ки бевосита хонандагоне ҳастанд, дар он ҷо таълим мегиранд, дарс мегиранд аз ин омӯзгорон ва мо боварӣ дорем ки аз ин фанҳое ки дар озмун пешниҳод шудааст ва ҷойҳои намоёнро мо боварӣ дорем ки дар даври ҷумҳуравӣ сазовор мешаванд ва номбардори шаҳри душанбе мешаванд. нақши маркази рушди ноҳияҳо ва маркази рушди истеъдодҳои шаҳри душанбе аллакай аз амин маълум шуд ки мисол бо хонандагон хуб кор мекунанд ва дар ин озмун бисёри хонандагоне ки ҷой гирифтанд, онҳо таълимгирандагони марказҳои рушд мебошанд ва аз амин боз дар оянда марказҳои рушди истеъдодҳои ноҳия ва шаҳр нақша гирифтанд ки боз аз ин ҳам хубтару босифаттар хонандагонро омода намоянд ба ҳамин гуна озмунҳо. имрӯз масъалаи омодасозии кадрҳои илмӣ ва илмии педагогӣ зери таваҷҷӯҳи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дорад. маҳз ҳамин таваҷҷӯҳи президенти кишвар ва талошҳои рӯзафзунаш имконият фароҳам оварданд ки дар давоми солҳои охир як қатор мушкилоти соҳаи илму маориф роҳҳои ҳалли худро пайдо намуда, заминаи муҳиме барои пешрафти соҳа муҳайё гардид. низомномаи мазкур омода аст ки ба омӯзгорони хонандагоне ки ҷойҳои намоён, ҷойҳои ғолибият ба даст меоранд, ба онҳо низ бо таври молӣ қадрдонӣ карда мешавад. ва аз ин сабаб дар шаҳри душанбе низ омӯзгороне ки шогирдҳояшон дар озмуни мазкур ҷойҳои намоёнро ишғол карданд, ба ҳамаи ҳамин омӯзгорон
از جانب مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر دوشنبه با مبلغ‌های پولی قدردانی کرده شدند. یعنی معلوم می‌شود که آموزگاران مؤسسه تعلیمی که بودجتی هستند اونها نیز سهم خوب دارند در سمت تیار آمادن کودکان در برای فن‌های دقیق ریاضی. در آزمون مذکور از لیسه و گیمنازیاها نیز اشتراک کردند که اونها جایهای نمایان گرفتند. با اندیشه دانشمندان توجیک از جانب پیشوای ملت президенти кишвар муҳтарам эмомалӣ раҳмон дастгирии ташаббусҳо дастовардҳо барои тарбияи насли наврас дар самти омӯзиши илмҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ иқдомҳои шоёне манзур шуданд ки ин корнамоиҳои мавридпарваронаи пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар ташаккули тафаккури техникии ҷавонон ва нуфузи ҷойгоҳи улуми табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ дар ҷомеаи мо нақши муассир мегузорад.